ҳамин ҳунара як хеле бифаҳмон ки ҳамун ҳамраи барат қатъи ҷанг нашава. касбе ки мо дорем, ин ҳунари моро ҳеҷ кай дастмон гирифта наметавонад. Умилаи хита нишон медиҳад ки ту чӣ хел одамӣ. намедонӣ. вақте фарзанда ту насиҳат мекунӣ, ба груби рафтор мекунӣ, меги ин айхе ки ин айхе ки, вай вақте ту ки не то рафтор кард, дод зада, вай чӣ хел касб айхидаш кунад. Ту ҳам қаша дар хотир гир. барои вай хушрӯ фаҳмонаш. салом алейкум бародаро, ҳама каса хубен тенҷен. бародаро, гуфтам як мавзӯъро бифаҳмонамтон. ака мавзӯъ дар бораи чӣ мерава? Дар ҳунар мерава. вақте ки бародарҷон ҳар як таймода дар ҳаёт меғалта ҳамин чиз ва обязательно айда бояд ҳар як тамом ҳамин чиза пешбоӣ хирем. нигоҳ кунед, вақте ки ҳунара дар бораи касб мерава, ҳунара меган мисол айдасти ту ҳеҷ ка зада гирифта наметавонад. вақте ки ту касба айхид мекунӣ, ҳеҷ ка гирифташ наметавонад. барои ҳамин бародарҷон, вақте ки як каса ту шогирд мегирӣ, кӯшиш кун ҳавая ҳамихе бифаҳмон ки ҳамон одам мисол дар як фаҳмонданат ҳамон ҳунара айхид кунад. як хело мегӯянд ки ман шогирди беҳтарин тайёр кардам, ганда зеҳнаш хубай, тез ҳамин мисол чизе ки нишон ҳамин ҳунаре ки нишонаш медиҳӣ, тез айхид мекунад. ана бародаро, ашибкаи ҳамин айхид монайда, вақте ва ҳамон одама безеб нишон медиҳем, мисол дод зада синаш, вақте ки мисол мегем бародар инами чиза инамихе сахт кардам дар кор, инаиша инахе ҳуй кардам дар кор. ана ту 10 бор нишонте ҳавай дидан гира, як бор нишонаш доди кушодана, мисол битешаку бикушо бугӯ инамихе кушодана кор. дуюм бор мисол ҳавай натонист, оста то 10-ум бора соз меша. бисёри ҳар яктаи мо дағалона рафтор мекунем, ҳамон одам тез мегирезаву ва ҷанг мешем. чӣ дар курай ту вақте ки ту худат устоӣ, ту ҳамон бародартай, додартай, бачатай ба груби рафтор нафаҳмонаш, ӯ дилзада мешавад, ту вай ҳаёташ да ӯ касбта айхид намекунад. ту вақте ки нишон доданӣ бугӯ, мисол додартай, бародартай, як наздиктай меги хай ина мера инахе кушодан дар кор. вақте ки ту ба ғазаб бояд фаҳмонди ку ӯ дар ду ҳаёт ӯ чизтай мега барои қатъи ҳамин чизат. барои бародарҷон, вақте ки як каса ман бисёр ҳамия дидестам да, ҳам дар ватан, ҳам мисол дар иҷа, ҳамин як казда нишон додӣ ба муомилаи хуб. бародарҷон да, як хеле бифаҳмон ки ҳамон мисол хирсандӣ, қатъидан хеле ба хирсандӣ кор кунада. фаҳмидед бародаро, ин дар ҳаёт мешава. ҳар як таймо мисол алҳамдулиллоҳ ҳунар дорем ва ҳунар моро наметавонанд гирифта ай дастмон. ҳамин касб ҳамин айда нони даҳата ҳеҷ ка гирифта наметавонад. барои мавзӯи видеои ман, мақсади видеои ман дар бораи ҳамин буд ки вақте ки мисол шумо як ҳунара мисол як казда омӯхтание, кӯшиш ка муомилаи хуб қатъи боомӯзавайда. мисол барои меги бародарҷон, инами хеб часпонда мешава. агар бикушоиша, инаи хеле мекушоиша, мисол инаи болтак дора, инаи пластмассак дора, заклёпка дора. вақте ки мисол вай мисол ту намефаҳмӣ нозукиша, вай ҳамин зӯруш мезана, гозур мекуна, мезана, мешиканаш. барои чӣ дар корай? ин хатогии худ монай. вақте ки авай хуб ки хушрӯ ки фаҳмондем, тамом, вай ба худо ҳам даволни, ҳам хирсанд, хушрӯ тез қабул мекунаву ва кортон гарени зӯри бад мерава, мечаспа. барои вай гуфтам ҳамин борода видео кунам. ин чиз мешавада. ятат хона ремонт мекунӣ, абой зада наметавонӣ, авай мегата инахе мисол акатай, падартай, мисол инамихе клекан дар кор, инамиха клекан дар кор, натонист девонагӣ накун, хита мисол гизала нагир. инахе ки раст ҳамин гапи мара просто дар калат ба бигир. мисол ака гапи мара чӣ хе ки ҳавай гуфта буд, шояд ҳамин гапи ман кортон биёяд ки ман фаҳмода будам. мисол аҳамият медиҳӣ ки
اینه خیلی فهموندن نکن. یک بار نشی دویم بار فهموند، دویم بار نشی سوم بار. تو وقتی که 10 بار تو باید داد زدی چی کردی، او دیگه ترسان میشه، نمیدونه چیکار کنه چی کنه. اوزی درست هم کنه تو هم دادش میزنی، اوه هم ترسان میشه. برای اوه برادر جانو هم خیلی معامله کنیم که هنرمند من زیاد شوه. همین وقتی که یک از دم مثال نشان میتیم، اوه هم بگه رحمت بهترین خوب نشان دادیده، بعد شاگرد بهترین میشوه. این همی موضوع دا ما گفتم براتون یک ویدیو چک کنم. شاید من را مثال نیتو فهمیده، شاید درست فهمیدین، خیلی منینیاتون بنویسین با ما اصلاح کنم خدمت. برای هنر آموختن یک از ده خوشرو بفهمونین. مقصد همین ویدیو همیه خوشرو بفهمونین. اوه هم قطع جنگ نشوه، قطع گروه رفتار نکنه. زوری هر یک تمام در یک دیگری ما میرسه. الحمدلله خداوند قوت دادگی. نه که برای وای در کار نیز چیز یک خیلی معامله کنیم که امو همراهمون، امو رفیقی که قطعی من کار کرده است، اوای خیلی با دلی پر با خرسندی قطعی من کار دوام داده خوشرو بود کنیم. خب برادرو زنده و سربلند باشید، دستگیری دا باشین انشالله. ویدیو ای پیشای برادرو زنده و سربلند باشید. پنج هنر کانالیم آباد باشه دوستان عزیز.